салому алайкум, бародарон ва хоҳарони олиқадр. Бисёр саволо шуд, ки дар як ҳафта чанд пул страховка, яъне суғурта, чанд пул налог, яъне андоз, чанд пул барои ҷои зист мегирад, ба мо гӯед, илтимос хоҳиш мекунем. Бале дӯстон, мо тасмим гирифтем, ки ба саволони ҳами подписчико ҷавоб гардонем ҳамаш. Ба нигоҳ кунед, номгӯи ферма Таскер Паркер, песлипи ҳами ҳафта шуд. Инҷо 443 фунт ҳами ҳафта кор, музди меҳнат. Дар поён ҳатман страховка снимат мекунад, яъне суғурта ҳар як коргар бояд дошта бошад. Ин чиз ҳатман 33 фунту 55 копеек. Налог, яъне андоз 40 фунту 60 копеек. ин дар як ҳафта 369 фунт мемонад. Дар ин ҷо ҳатман барои ҷои зист, яъне караван 61 фунт снимат мекунад, яъне мегирад. 308 фунт дар як ҳафта монд. Нигаҳ кунед, ки баъзеҳо савол метиҳанд, ки налог чанд пул снимат мекунад, ё ин ки страховка чанд пул снимат мекунад, яъне мегирад дар як ҳафта. Ҳар хел мегирад. Чӣ қадр шумо бисёр кор кунед, бисёр снимат мекунад, кам кор кунед, кам снимат мекунад. Агар ягон саволҳо бошад, ягон нофаҳмиҳое бошад, ҳатман нависед дар комментариҳо. мо вақт ёфта ба шумо ҷавоб мегардонем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.